ҳоли яке аз паҳлавонони номошнои тоҷик Муҳаммад Раҳим Сарахонов фаро расид. Муҳаммад Раҳим Сарахонов ин аввалин иштирокаш аст дар рақобатҳои байналмилалӣ, ки ин ҳам тибқи нишондоди Федератсияи ҷаҳонӣ ё торномаи расмии Федератсияи ҷаҳонии ҷудо ҳаст. Муҳаммад Раҳим Сарахонов аз самти рости тасвирҳои мо бо ҷудогии кабуд ё бо либосҳои кабуд ҳаст. Варзишгари 22-солаи тоҷик ки солҳои пеш дар дастаи вазни 81 килограмм рақобат мекард, вале баъдан бубинед вазн партофта имрӯз дар форми хуб ба назар мерасад. Сарахонов дар баробари Виктор Стерпо қарор мегирад. Як пойзании ҷаззобу диданӣ дар ҳамон лаҳзаи аввал. бубинед, ба ин меган истеъдоди фавқулода ва бозгашти хеле олӣ ва шоиста. Аҳсан яке аз рекордҳоеро шояд дар ҳамин рақобатҳо гузошта бошад. Дар 9 сония ҳарифашро мағлуб кард. воқеан хеле шодамон кард. ҳалолат бод ва офарин. бозгашташ бисёр бозгашти олӣ дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ буд. мо гумон доштем ки аз ӯ учимата ё ягон ҳаракоти ҷаззоби саропо дар бахши сеоя наге ё осотогариро мебинем, аммо як